Ай концерти ралик хати шонем си омадем ва чоромда шон аст бара да концертиш нишон дода будай. Да концерти шон ралик меган ралик наёмадай. Сабаб шада чӣ Мадабши дерши же хуб шуда диди наси бара. Шонам худ шон бидага короче да концерт нам муки бихонам. Ту хайзалат ларзон да. Мара қурат кадага чи кадага хай. Мара гуфта ки ҳамин бача нахонам мисол. Салом алейкум бародаро, хуш омаден ба канали Шоҳ Диҷи. Мо навакак ай концерти ралик хати шонем си омадем ва омада якчанд саволҳо интерес нишид. Имрӯз дар барнома Шоҳ ахча файрод кардем ва мо мехоҳем ки ҳамин саволҳоро ай Шоҳ худиш пурсам ва ответчаш рад кунам. Хуш омад як бор дига ба канали Хидат дар барномаи Хидат. Имрӯзи меҳмони барномаи Хичай. Салом алейкум бародаро, шахсое ки моро тамошо кардастед, бародарои ма шахсан ай ғарибӣ, респект шумо да бародаро. Раҳмат барои диққатон. Гӯш мекунем гарочи ку чӣ саволо дора реслай нисбати мо чиш интерес нишидагайда ки мо да савол тайёр кардагай, хоста ки ҳамин чизро ҳам халқ бидона, ҳам худаш бидона. Мегзарем гарочи навай концерт омадем. Хайр вақто хуш уже саволо да тайёрӣ мебинем ку чӣ савол дорам ва ҷавоб дем. Зинда бошам. Тайёр ки бошӣ мерем. Саволи якум. Ман ними саволҳоро каме тайёр гирифтагӣ мисол мухлисо пурсидагиамта. Давоми клипи Садои Моладор кай мебурӯё? Давоми клипм қисми чоршабаган ба наздикӣ мебурӯя бародаро. Ман мисол нашоти и клип видео мекунам отдельно гап мезанам мисол. Нашоти як проблемаи ҳамро аввал ҳал кандаркор ба мисол чӣ кандаркор нашоти отдельно худам видео мекунам мефаҳмам то бародаро. Саволи дуюм. Ту қатъи ралик чӣ хел шинос шидӣ? Қатъи ралик мисол хая рӯз клипкунӣ рафтем ҳамон тарафи Душанбе. Короче студияшон ҷо наёфтем истодадан студия ҳамон рафтем хая ҳамон студияшон да шинос шидам чақ уро манам мешинохтам мисол чихела хаям хел чақ кардем ҳамонҷа шинос шидем мисол ҳамон вақт сар шид уже дӯстӣ. Саволи сеюм. Дар концерти шон ралик меган ралик наёмадай. Сабаб шада чӣ мебинӣ? Сабаб шаман хел овозҳои мардум мисол шунидам ки мисол ралик декада мисол уже соат 14 концерт сар машина. Аким ба ҳамшинидаи ма мисол концерт соати 4 сар меши. Ралик ҳамон соати 14 занг зад ки зангш задиам фтанг ҷудай ки короче навин ҳамон биромадам омадастам короче ки и концерт мондагӣ гуфта ки короче агар нав биромада бошӣ дер шид же хубш наё успед намекунем мисол шав шид. Амха гуфта дигар ралик гуфтам ман. Мегзарем саволи чорумда. Шон Асибара да концертиш нишон дода будай. Ту диди Насибара? Шон не шон мисол гуфт ҳамин гапа ки ҳамиҷа дай Насиба ҳамиҷа дай на биро хехта нишон бите мисол ам хеле гуфта короче ам хай мисол мумкин шоу када боша мумкин набоша худат фахид кардӣ ам хеле кад мисол ама демонаги хайзал демона шидам чӣ кад бо шоу кад ки короче агар наё худам пешид мерам мисол фаҳмидӣ ам хеле бисёр чизо кад короче шоу буд мисол натуё хайзала ларзон дар гапш надорем хай мегзарем да дигар Савол дигаре. Ту дар концерти вайо как мухлис рафта будӣ ё ки как иштирокчии концерт? Чӣ ба ту нахонидам концерт ягончи? Ба концерт хай концерт айвой айма набуда. Мисол ма як дил кардам гуфтам бихонам. Короче шон мара гуфта ки ҳамин бача нахонам. Мисол як вақт як видео карда будам.
шумунди дега мисоли анғали Чиё када дагон гапи пас валан гуфтаги будим. не ман мисоли ачира мисол овардам ки короче ман ранги ҳамун нестам ки мара ақорат кунам хаб кунам мисол ма ба хидма обрӯ дорам ҳамура мисол да овардаги ман хеле гапи ҳамура гуфтам хай дигаро дига хеле интихоб кардам шумундидан шонам худ шумундидага короче да консерт чинамон ки бихонам короче гуфта ки бача нахонад мара ақорат кардага чӣ кардага хай нотистоя худам консерт дорам ба наздики иншоалло да канал сар метавонам парту Ози ҳамин гап нашоти треки тарафтест да ҳамин тикток да чанд сайтҳои дигар хи чӣ дестай оиди ҳамин чӣ гуфтани кадом трек боша ҳамин садои ноладор боша мумкин ҳамин боша мисол хай ҳар хеле як суруд метавонад бихезонад мисоли репет метавонад ки бихезонад я репи дига метавонад бихамонад хай мумкин ҳамин аломате ки хестана ё мумкин ҳамин сабаб шидеста ки ҳамин рафтеста хай гап шуна дорам ай дастгирӣ мухлис ҳам мешава хай дастгирӣ кардестам мисол чизе кардестам лайк ҳамаи рӯз то рӯз пешравӣ кардестем уже тай 22-23 ҳазор подписчик шидем ай 0 сар кардагем 6 моҳ шид канала дами 6 моҳ ҳам қашид 22 ҳазор шид гап шуна дорам раҳмат ки ҳастан хай бисёрш ҳастан ки ҳам хеле ради интересни подписатсия кардагиам мисол мухлис ҳам нестам ки ман бисёриша бародар медонам ранги худам ғамдида медонам да як саволо метавонӣ ки рост ша ҷавоб диҳӣ ҳамин қа мисол ҳаракат мекунӣ дар реп ҳамаям ё хотири мухлиса ё ки хотири арӯс мисол ман якум дофе сар кардагиам ростша мегӯм хай ошиқ шида ғам дида короче ҳамин репа сар кардам ҳамин хел сар кардам оста оста омад уже барои мухлис шид короче фаҳмидӣ ҳамқа ҳаракат уже барои мухлис шид пешравӣ кардам уже хостам ки як фоида бинам ҳамин чизе ки дорам гуфта гапо ай даст натмош да номи ҳамон арӯса гуфта метавонӣ ки мисол ҳама бифаҳмон номаш чия барош реп хондаги вақт хай ба фикрам ҳамеш интересне мардум дар қати киёси гап мезанишне тем более ҳамқа хондам хай барои худман хондам историёи худман не ки номша гирифтагӣ нестам мисол ози қати ҳамон нестам короче дига дар байнмон нест короче не ки номи ҳамонро нам гирифтани нестам мисол мумкин ягон рӯз бугум мумкин ягон рӯзе шава ки бугум акози наметавонам гуфта не ки мешава мумкин ягон рӯзе вақт соат ҳама шахидаш бо нишон мета ана саволи дигари тада ҳамин текстнависӣ ё ки ягон идея фикр кардан барои реп ягон чӣ истифода мебарӣ мисол спиртной алкогол ягон чӣ сигарет бисёр хай мумкин бисёр одамо хай истифода кунанд навистан додам ки ман ягон чӣ истифода намекунам рости гап не хеле чизо дурум мисол хеле чизо ҳатто сигарет кашида наметавонам ман мисол вақти ҳамин чизи текст нависанда як чира фикр мекунам камтар ҳамин чӣ худам фикр мекунам фаҳмидӣ уже зиқ мешавам ман метавонам кора карда ё мисол ҳамун идея чизе боша як баробар фикр мекунам ман ашоти ҳамон репш мекунам ҳатта хеле ягон чӣ намезанам худман азоб метавонам мисол ҳамин фикра ман хароб шидестам рӯз то рӯз ҳамин фикри ҳамин текст нависиву мисол ҳамин фикри ҳамин зиндагӣ айда саломат бошӣ саволи охирон ва мухлисо чӣ ваъда доданӣ ки мисли ҳамин садои ноладор клипат ягон клипи беҳтарин бо мешава интизор шаванд ё ки не иншоалло мешава пешравӣ иншоалло ай сипас ништияк мешава бо дастгири блексан салик бисёр клипҳо мешава бардоро раҳмат ҳамун шахс ҳастай моро ози дастгирӣ кардестай ништияк ай мешава ҳаракат кунем мешава гап дар хидмада худам ҳаракат кунам ҳамин чиз мешава кар худ чӣ партоӣ кунам хай интизоршем бардора бисёр клипҳо мешавам хеле клипҳои беҳтарин умедворам ки дастгирӣ мекунем раҳмат барои дастгиритон як сухан доштам бугум анҷа хай барнома худам просто барандаем бардора шумо як хоҳиши дига мекунам ҳамин тай комментарияда описанияда як канал ҳамемон ситкаша бидурем дастгирӣ кунем ҳамро каналша бихезонем мисол результата нишон битем нашоти клипи ҳамин чӣ давоми клипи садои ноладор ҳамин результата нишон битем агар подписчикои ҳамонро зиёд кунем тестар ҳамон клипа мекунам мисол агар ҳамин дастгирӣ кунем дига гапто надорам панотон ба худо комментарияро фаромӯш накунем подписатсия кунем
Dono nigamo to duša.